салом ба ҳама мухлисони ММА. дар ин канал мо ба шумо беҳтарин видеоҳоро аз ҷаҳони ММА пешкаш мекунем. дар видео лайк гузошта ба канал обуна шавед ва мо видеои имрӯзамонро оғоз мекунем. спортивкаҳои беҳтарин аз матоъҳои босифат истеҳсолшударо ба шумо пешниҳод мекунем ки истеҳсоли Кавказ буда ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дастсафка дорем. дар ватсапи рӯи экран либос нависед, ҳамаашонро ба шумо равон мекунанд ва фармоиши шуморо қабул мекунанд. доробшон Абдутобораҳим Мадиев рӯзи 19 сентябр дар Москва дар турнири SAB Jiu-Jitsu 18 вомехӯранд ки муҳориба бо қоидаҳои ҷиу-ҷитсу баргузор мекардад. ин як таҷрибаи калон барои варзишгари тоҷик хоҳад шуд ки мо ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. дӯстон, имрӯз турнири S192 баргузор мешавад ки ин як рӯйдоди бузург дар ҷаҳони ММА аст ва тамошобинонро интизори ҷангҳои пуршиддат дар пеш аст. дар ин кадр тақрибан 13 ҷанговар ворид шудааст ва ҷанги асосӣ байни Асилжан Бакирҷанул ва Евгений Яорхин аз Русия сурат мегирад. оғози турнир ба вақти Москав соати 18:00 сурат гирифта ва кадри асосӣ бошад 21:00 оғоз мешавад. бинобар ин агар шумо мухлиси ММА бошед, ҳатман ин вақтро барои худ ҷудо кунед. муҳимаш ин аст ки намояндагони тоҷик Азам Ғафуров, Беҳрӯз Зуҳуров ва Муҳиддин Холов дар ин турнир ба актагон мебароянд. прямои эфири ин муҳорибаро бошад аз телеграм канали мо ёфта метавонед ки силкааш дар комментария ҳаст. дар омада обуна шавед то тамошои ин муҳорибаро аз даст надиҳед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеоҳои баъдӣ хайр.